салом алейкум дӯстони азиз, иншоалло хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Навори имрӯзаро тамошо кунед. Умед дорам ки дар шумо маъқул мешава. Аз он дилам навор ай магазини шоколадница сар мешава. Хонаячам рафтестам, ҷа торт гирифтам. Ҳама шумо тамошои хуб. Иҷада боша духтаро, мо валюта кофтестем. барое ки ҷа дар хонаи худо фақат доллар мегирифтем. خواستیم یک گوسمک بچم افتیم دلار کردیم کاتلنی کی دای جوشو بچن جای دیگه دای رفتیم نبوده دلار حت ایلو برسی افتیم اخیر انا میخوای از اون دلم نمورا تماشا کنین دستگیریاتون فراموش نکنین همه شما را دوست میدارم همه شما در رحمت الله کی مرا دستگیری میکنین تماشا میکنین و بهترین سخن را مینویسونین از اون دلم خدا کنه که همه حق شما را خانه خدا نصیب کنه رنگی همی چجونی ما حاجیبی بیشین امروزا نوارم خیلی رفتنی خانه خدا چما گسل کردیم اینجا شبکیه و چما حرکه کردک از بس که ما دلار کفتیم قد شوهرم 1 ساعت ما دیرتر رفتم ما نوار نکردم نکی اپا ما خواهش کردم که نوار کنه نوارش هسته دسترخوان شکم طرف نوار کردگیه شما دا پرتافتم تماشا کنین همه شما دا تماشای خوب دوستانی بهترین من салом алейкум дӯстони азизи ман иншалло хубен пеша навора сар кардан мехоҳам ки иҷода шуморо қатъиян ами апай беҳтаринам шинос кунам ки дар компания атоми кор мекуна мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам кор дар хона духтаро тавассути телефон буда маоши хуба ба даст меёрем азизони дилам ай бекор шитанда бидурен дар компания атоми кор кунен маош ба даст бигирем шумода ҳичи дар кор нест фақат телефон дар кора интернет компания атоми фақат 2 та линия дора бисёр одам кофта намегарден дар як сол 2 маротиба харид мекунен тамом яъне ки дар 6 моҳ як бор дар 6 моҳ як бор дар 2000 рубли рӯзӣ харид мекунен тамом балотон намесӯза айзвания намеғалтен духтаро шуморо ҳеҷ ки маҷбур намекунад ки ягончи харидорӣ кунем беҳад ширкати хубай духтаро корейский компания ҳай бениҳоят нағзай расходшам камай метонем ки бидуроем рақамҳои болои кунанда бинависонем апай беҳтарини ма кора да шумо мефаҳмона ва то ба по хестантоне ёрдам мекунам духтарои хушрӯи ма кадоме ки кор кардан ҳам намехоҳад ширкати атомӣ барои харобшавӣ барои фарбешавӣ барои доғи рӯ барои рехтани мӯи сар барои ҳамаи дарда дору дора метонен ки заказ кунен апай беҳтарини ма да шумо роӣ мекуна иншоалло раҳмон ки шифо меёбен духтароно гуфта намона ки ҳатто барои одамое ки фарзанд надоранд ширкати атомӣ дору дора ки аввалаш аллоҳи меҳрубоне баъдан доруҳои шифофармои атомӣ сабаб мешава шумо фарзанддор мешен лекин ман боварӣ дорам ки кор да шумо маҳқул мешава медуроен кор мекунем ҳаматон да барори кор касе ки канали ман мерава салом расонед бениҳоят хурсанд мешавам аз он дилам беҳтарини ма иҷадан хел барои худмони апамо чайкалонумам хеле дастархони май даҳак партофтиян шиштем у хонада барои мардако калон тайёр кардем тағоёму амакиёму омадан ҳамашон шиштан бачаҳои холаму ҳамашон омадан шиштан язном ана мехе аз он дилам шумода камака ки навор кардем апам навор кард мадароӣ кард ма шумода мондам марам рафтаму ма дертар рафтам чай ҳалимаҷон наомад мазаш набудай анам хеле хушрӯ чои ма ҷада бошам хеле 2 та деги калонда хуншурбо дохтам ба шумода навор кардем аз он дилам имрӯз боша мо чаҷон ма гусел кардем хай ма аэропорт нарафтам шавҳарам бурдакша рафте сенак хола хай рафтен да ҳаққи мо дуо кунен роҳи сафед шумода мактаба хонаи худоро бурасонаву парвардигори кариман духтара ки мараванд бача мара парвардигори карим бача ки ба умри дуруз ба вақти хуш ба тани саат шитаву ай фарзандакут серет куна сафарбекҷону хори и дунё қиёматат накунаву худованди карим хонаи худоро насибат бигардона бача азу раҳмати калон
дуогӯ бошем ки очаҷони ман қатъи момаҷонум соқ саломат бираванд бирасанд, бо соқ саломат барбигарданд ва ҳарчон Аллои меҳрубон қабул бигардонад. Ҳамаи мову шуморам насиби хонаи Худо бигарда. Худо нигаҳбон. То видеоҳои оянда азизони дилам.